ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳ бахайр. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анамин аз магазини рақами 48 бозори Корвон тарафи Тило бозор даромадгоҳи рақами 11 барои навшона нишон диҳам. Беҳа чизои хушрӯ омадагӣ ҳаст. Дидед ҳамаи ҳамино 50 сомонӣ. Марҳамат, инош туркӣ 50 сомона. Чанд ранг дорад? То 1 солаи то чанд? То 6 моҳара будай. Набине ана инам ҳамихе 50 сомон туркӣ бо дикои фасони турецкӣ. Абад инчуни ҷада двойкои хушрӯ бори гуанҷо омадагиай. На то 2 сола 3 сола доранд размер. На ҳам начос дорош аст, ҳам беначосош. Ҳамаш 50 сомон. Ина бина. Анаи бачагиёш боша вилюриёш. Ино то 6 солара размер доштиян. Фақат бачагиш. А ис боша ҳамаш то 2 сола 3 сола размерош. Наи пингвинг доштагиш бо начосдор будай. Магазин рақам 48. 48. Ина бина. Даромадгоҳи рақами 11. Тарафи Тило бозор биёед. Анамихе боро ҳастай. Борзои наздик бори нав мебиёя. Ма омада як маротибаи дигар шумода нишон метим бо чи омадагӣ ҳастай дар анами борои новинка. Нигоҳ кунед чӣ қабол бисёрай. Ҳамаи ҳамино борои нав. Анами белюриёш аз наздик нишон метиҳам. Белюриёшон то 5-6 солара будай бачагӣ. хушрӯ качестваш 50 сомон. Ғар сакак бачадоро метавонед биёед бинед иш бо хушрӯ. Иниш наким размерои майда будай. То 2 сола 3 сола. Хулас ҳамаи ҳамин новинка. Анам хефатачо омадай 40 сомон. 40 сомон. Ана дигаро боша. Ана двойка, тройка и дигар чизошон 50 сомон. Ана бо пижамачо омадагӣ будай ҳар хела бори навда бодико. Хулас ки беҳтарин чизо омадагиай. Майда ами размерои майда бисёр аиҷада. Бисёр ҳам хушрӯкани 4 сола каминҷа. Ине пижамао 40 сомонӣ. Духтариш ҳам доре? Набинед чӣ хушрӯ 40 сомонӣ. Аҷоиб. Камизонатон ку? Вайо ана 40 сомонора бинед чӣ хушрӯ ча пижамачо. Ям бори гуанҷовай биёед бо аз наздик худтон бинед. Хулас дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо аз анамин магазини рақами 48 бозори Корвон даромадгоҳи рақами 11. Боқӣ саломат бошед. Хайр.